ҳамин мегӯянд дар Тоҷикистон қонун биромада ягон хабари дурӯғ нашод ҳамин беморӣ бугӯй агар штраф мекунанд, турма мекунанд, ҳамира як мефаҳмондӣ. Меҳроҷ Зоиров навистай: ака бо меган фақат занакҳо мераванд ё касалӣ ё фарқ надорад, ҳамада метаванд билед. Ҳоло полни роҳо кушодаги нестанд. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали Юристи Ҷ муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Барномаи нав ҷавоб ба саволое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагӣ буданд, ҳозир ба шумо саволҳои додагитона ҷавоб мегардонем. пешаи барномаро шурӯъ кардан ба шумо хотиррасон мекунем ки дар канали мо обуна шавед ва моро дастгирӣ кунед. Инак мехонем комментарияҳоро. Дилбар навистай: як савол шумо дод. Мадина як ҷои билетфурӯшҳо рафтам, билетфурӯш гуфт ки Москва душанбе 15 000 билет ҳаст гуфт. Обичный рейс гуфт 16 июл. Ира чӣ хел фаҳмем? чӣ хеле ки мо қайд кардагем дар чандин барномаҳомо гуфтагем ки аз пеши хитон билет харидорӣ накунед, чунки ҳоло маълум нест ширкатҳои ҳавопаймо кай оғоз мекунанд парвозҳои худшона ба самти дигар давлатҳо. Ба ҳамин хотир аз пеши хитон набояд шумо билетҳо харидорӣ кунед, чунки ҳоло аниқ нест кай рейсҳо кушода мешавад, яъне рейсҳои регулярниро дар назар дорам, рейсҳои доимӣ маълум нест ки кай кушода мешавад. Ба ҳамин хотир аз пеши хитон хоҳиш мекунем билет харидорӣ накунед. ин рейсҳои ки ҳаста рейсҳои чартериян, яъне ки як муддате ҳаста ин рейсҳо боз ба анҷом мерасанд ва ҳамин рейсҳоро аз тарафи сафорат худшон мегӯянд ки кай ва аз куҷо билет харидорӣ кунед. Зоир навистай: салом алейкум бародар, як савол доштам. ҳамин мегӯянд дар Тоҷикистон қонун биромада ягон хабари дурӯғ нашод, ҳамин беморӣ бугӯй агар штраф мекунанд, турма мекунанд, ҳамира як мефаҳмондӣ. дар мавзӯи ҷарима кардан иҷадаш штраф омадагия, яъне ки ягон ахбороти бар дурӯғ расонидан ба шаҳрвандон оиди ҳамин беморӣ административни нарушения мешавад. дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ дохил кардан ҳамин қонуна ки касе ахбороти бар дурӯғ пешкаши шаҳрвандон мегардонад ҷарима карда шавад. Меҳроҷ Зоиров навистай: ака бо меган фақат занакҳо мераванд ё касалӣ ё фарқ надорад, ҳамада метаванд билед. мо ба шумо хотиррасон карда қайд кардем ки киҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон оварда мешаванд. дар омада видеоҳои пештараи моро тамошо кунед, ба саволҳои худтон ҷавоб бигирем бародаро. Бидон Тивей навистай: салом акаи Сорбон, як савол. ман қатъи занам ЗАГС кардагӣ нестам, кӯдакдор мешавам, насибояд чӣ хел дар номи худам гузаронам мушад. дар ҳолате ки шумо ЗАГС кардагӣ нестен, яъне акти никоҳ кардагӣ нестен, дар ҳолате ки шумо фарзанддор мешен, дар анаи ҳолат аз родом бировардани оилатонда шумо да як справка метиҳанд барои шаҳодатнома гирифтани фарзандтон ва шумо бо тариқи ҳамун справка мерен ҳуқуқи падарии худтонро муайян мекунед ва ба фарзандтона шаҳодатнома мегиред. Патсани оддӣ навистай: гап нест акаи Сорбон ба пеш ака, полни роҳуи шидаг, илтимос ака ответен. Инак фурсат фаро расид ки ҳама намуди либосҳоро бо нархи арзон аз ширкати Style Бохтар Shop харидорӣ кунед. Либосҳои занона, мардона ва кӯдакона бо сифати аъло аз Турсия. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия, ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба ҷумҳурии Узбекистон дар муддати аз 5 рӯз то 10 рӯз дастрас карда мешавад. Ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ё агар суоле бошад бо тариқи Viber равона созед. ҳоло аниқ нест, ҳоло полни роҳо кушодагӣ нестанд. Чига пучапай ака моҳӣ навистай: бародар ҳами аблава кай сар мешавад ва кай тамом мешавад? Аблава ҳоли хела вақт ҳастай бародари азиз. моҳи октябрда сар мешавад, ахири ноябрда ба анҷом мерасад. Убайдуллоев навистай: корта кун ака, мо бо туем ту кам дар бораи границаҳо бугу айси омадана. ака аз мо ягон ёрдам боша, мо ҳамиҷа даем боши шумо аз рӯи ҳар одам зиқ нашавин. азор раҳмати калом бародар. иншаалло ҳар хабаре ки шуд сари вақт пешкаши шумо мегардонем, видео мекунем. Ибодулло Абдуллоев навистай: брат, ҳамун нашоти маркази миллии тестӣ як барнома кун. пурс одамое ки дар Россиядан ҳамуво вақт доранд барои маркази миллии тестӣ спорӣ. маркази миллии тестӣ аз рӯзи якум, яъне аз пагоҳ имтиҳонош сар мешавад то рӯзи 8 имтиҳонош давом мекашад, яъне давомнокиш то рӯзи 8 июлай ва бо тариқи онлайн спорида мешавад ё ки не, мутаассифона намедонам. иншааллоҳ ки хабардор шудам, шуморо бо хабар мекунам.
Саидов нависад: салом алейкум акай Сорбон, 10 бор номерота пурсидам надоди, номерота роӣ кун ака, як савол дорам дар номи WhatsApp роӣ кун ака. Ин ҳамҷада бародар номи Instagram ҳам ҳаста, чӣ саволе дорӣ дар Instagram пешкаш ки иншааллоҳ ки ҷавоб мегардонем ба саволот. Нук нависад: акаҷон ҳолиам дар Тоҷикистон рафтагиёро карантин тӯли 2 ҳафта хоб мекунанд, тест мегзаронанд ва 3-4 рӯз таҳти назорат мегиранд, агар ки аму бемориро надошта бошанд рухсатии хонашон метиҳанд, яъне ҷавобшон метиҳанд. Мишка нависад: салом бародар, хонае ки ба номи падар истодааст, баъд аз вафот чӣ хел бояд ба номи худ, яъне писар мегузаронад? Пулакӣ ё ки бепул? Сертификат мега 6000 сомон. Ҳамин қонунӣ ҳаст ё взятка? Илтимос бародар ҷавоб бидеҳ. хона вақте ки дар номи падарат астае ва падар вафот мекунад, дар ҳолати аз нав ба номи фарзанд гирифта кардан, шуморо боис меояд ки анаму хати вафоти падартона бурда пешниҳод кунед. Ва агар шумо дар иҷа як фарзанд бошед, қонун суд танҳо тарафи шумо анаму қарорша мебирора. Ва агар шумо аз чанд фарзанд иборат бошед, дар иҷа розигии ҳамаи анҳаму фарзандои падар пурсида мешаванд, яъне ки ба розигии ҳамаи фарзандҳо хонара мегиранд, ба номи яке аз фарзандҳо мекунанд ва маблағ супориш оиди сертификат албатта ки қонуние, яъне ки маблағи супоридаи шумо дар банк ба бюҷети давлат меравад. Шаҳзод нависад: салом ака, савол чунин: нафаре коригари милитсия, яъне шуъбаи милитсия ҳуқуқ дорад дар берун кӯча аз дасти кӯдаки ноболиғ телефони мобилии ноболиғро ба зурӣ кашида гирад? Аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям ба ҳамин саволот ҷавоб мегардонед. Пешакӣ раҳмати калон. Ягон нафар ҳақ надорад бародар. Танҳо бо тариқи телефон дар дохили донишгоҳ, дар дохили мактабҳо қонун манъ кардагиа. Яъне ҳар як донишгоҳ, ҳар як мактаб ба худаш оиннома дорад. Дар ана ҳамун оиннома тарзу рафтори донишҷӯ ё ки тарзу рафтори хонандаи мактаб қайд шидагиа. Ва яке аз мақсад бандҳои ҳамун оинномаҳо ҳамие ки ба донишҷӯ ё ки ба хонандаи мактаб гардонидан ё истифода бурдани телефони мобилӣ қатъиян манъ аст. берун аз мактаб вай кӯдаки хурдсола ё ки мактабхона ягон кас ҳаққу ҳуқуқ надорад ягон чизи вай аз дасташ бигирад. Муҳаммад нависад: салом салом, растамошка хондаи Солярис солаш 2015 чанд сумай? Ҷавобша мегуфти. Пешакӣ раҳмат. мутобиқи нархномаи анамин таможни ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як мошин нархномаи худша дорад. Яъне шумо мошина чанд суме ки харидорӣ мекунед аз давлатҳои хориҷа, вай дар давлатҳои хориҷа нархаш дигаре ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон вай мошин нархномаи худша дорад. Яъне ки аз Федератсияи Россия агар шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон мошин ворид бисозен, 38% ба анҳамун нархномаи ҷумҳурибудагиш ҳисоб мекунанд ва нархи растамошкаш мебирояд. Ва агар ки аз тарафҳои Европа биёрен, анҳамун аз тарафи Европа 43% ба нархномаи ҷумҳурӣ ҳисоб карда мешавад, баъдан нархи растамошкаш мебирояд. яъне ки шумо мошина чанд суме харидорӣ мекунед. Мисол мебиёрем, шумо як мошина $50,000 аз дигар давлат харидорӣ мекунед, лекин ҳамун нархи $50,000 харид кардагии шумо дар Тоҷикистон нархномаи худша дорад. Мумкин $40,000 бошад ё ки мумкин $60,000 дошта бошад. ҳар як мошин дар ҳар давлат дар таможниш дар анамун ҷои растамошка нархномаҳои худшона доранд. Равшан Шукуров нависад: ака, ҳамин савола ҷавоб те. Формаи милисагӣ қатъи зан гирифтан мумкин аст ё ин ки не? Ҷавоб те. албатта ки мумкин нест бародар. Комрон нависад: салом алейкум акай Сорбон, сози тенҷӣ барои чӣ як бор саволои моро ҷавоб наметиҳӣ ака? ҳамин границаи Узбекистон Тоҷикистон кай ҳуй мешавад? мутобиқи қарори созишномаи байни анҳамин давлат бояд ки аз пагоҳ кушода шавад аз рӯзи 1 июл. бо хай худованд худаш медонад. ҳакимов нависад: хона айбачаи майдаҳай қонуниш ё ай падару модар вобаста аст, кадомеро интихоб кунанд? хона айбачаи майдаҳай қонуниш ё ай падару модар вобаста аст, кадомеро интихоб кунанд? бародар бахшиш саволта нафаҳмидам хушрӯ. Абдуҷалил Сафаров нависад: ассалому алейкум бародар, як саволи муҳим дорем, ҷавобша интизорем. дар ҳолате ки шавҳар набошад, ЗАГС кардан қонунӣ мешавад ё ки не ва чӣ ҷавобгарӣ дорад дар назди қонуни Тоҷикистон? дар ҳолате ки шавҳар ҳузур надошта бошад дар ҷумҳурии Тоҷикистон, масалан шумо агар оиладор шудагӣ бошед, ЗАГС нокарда ба ягон ҷо сафар карда бошед ва дар ҳолате ки шумо ЗАГС кунед, бояд шуморо боис меояд ки ба анамун сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишваре ки шумо қарор доред муроҷиат кунед ва шуморо агар ки иҷозат битиҳанд давернис рӯй мекунед. аз номи хитон ба номи ягон кас давернис рӯй мекунед ва бо иштироки ана ҳамун нафар
шумора закстона мақсад якҷоя мекунанд ё ки закса бекор мекунанд. Ҳамин ду ҳолат ба воситаи давернес гузашта мешавад. Турсунов нависад: салом, агар чароғаки нақлиёт яъне фар ё ки стоп кор накунад, гаи ҳақ дорад ки ҷарима кунад. Аз санҷиши техникӣ гузаштагӣ аст. Албатта вақте ки шумо аз санҷиши техникӣ мегзаред, мумкин дар он ҳолат соз будагӣ ва баъди санҷиш гузаштанатон ана ҳамун чароғаки мошинитон аз кор мондагӣ. Дар ин ҳолат коркуни бозрасии давлатии автомобили ҳақ дорад ки шуморо ҷарима кунад. Мушарраф нависад: муҳимаш бародари азиз, ҳозир мо фақат мехоҳем дар бораи границаҳо кушодашавиш фаҳмидан мехоҳем. Ба посольство ариза кардем, ҳоло ягон ҷавоб наомадааст. Модари ман 76 сола бемор, охир чӣ хел барам ба ватан намедонам. Бародарои азиз, сабр кунед, камтар иншааллоҳ ки бармегардонанд. Ҳар касе ки ба воситаи беморӣ ё ки ба ягон сабаб номнавис кардагӣ ба хости худо бармегардонанд. Камтар сабр кунед. Баха Беҳбудов нависад: брат, ҳозир мегӯянд ки кадоми военӣ билет надорад, билет намефурӯшанд ва Россия намемона рафтан. Ҳамин ростай ҷавоб мегуфтӣ брат? И гап ғалатай. Авваланаш и хел қайд карданам дуруст нест, барое ки дар қонуни хел омадагӣ нест. Ва дуюмаш ки бародари азиз, ҳозир дар ҳамин вазъият на танҳо дар военӣ билет надоштагӣ ё дар ягон кас билет нафурӯхтесиям, ҳама ҷо маҳкамаи вазъият безебай. Исоев нависад: салом Сорбон, созӣ бародар, чӣ ба дар ҷои кор видео накардеси, овозат систай, пеш соз буд уҷода. Ина бародарои азиз, вақт ҷудо кардем, ба офис омадем, ба ҳамин хотир аз сабаби танг будани вақтмон бештар вақто мо дар хона ё ки дар ҷои кор дар ягон ҷои дига ба навор мегирем, ягон хабари фаврӣ боша пешкаш мегардонем ва ҳатман вақт ҷудо карда ба офис меоем ки наворҳои босифат, овози босифат пешкаши шумо шавад. Дилшод Раҳмонов нависад: ассалому алайкум, ман як савол доштам дар бораи замини назди ҳавлигӣ. Агар замини назди ҳавлигӣ аз нормаш зиёд бошад, чӣ ҷавобгарӣ дорад башарӣ ки дар он ҷо? мутобиқи моддаи 338 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ дар бораи яъне ғайриқонунӣ ғасб кардани қитъаи замин, яъне ки ғайриқонунӣ дар анамун замин шумо иншоот мебардорен ё ки замини шумо агар 2 сотиқ боша, камтари дига аз ҳамун пеши замин мегирен 2.5 сотиқш мекунен ғайриқонунӣ. Дар ана ҳамин бора дар кодекси ҷиноятӣ моддаи 338 омадагие ки қисми якумаш ба ҷарима мақсад таъин карда мешавад, яъне ки анамун шаҳрванд ҷарима карда мешавад бо андозаи аз 250 нишондиҳанда то 350 нишондиҳанда ва дар ҳолати пардохт накардани ҷарима қисми дуюмаш аллакай аз озодӣ маҳрум мекунанд то муддати 5 сол, яъне ки ҷаримаш то 20 000 сомон. Бародари азиз, инак ҳамин буд саволои имрӯзаи мо. Кӯшиш кардем ки то ҳадди имкон ба саволои подписчикҳо, ба саволҳои тамошобино ҷавоб гардонем. барномаҳои нав ба нав интизор бошен. Саволҳои шахситонро метавонед дар Instagram пешкаш бигардонед ё ягон саволи дига боша дар поёни ин ҳамин видео ба ман пешкаш кунед саволотонро. ҳатман дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед. Худованд мо шуморо нигаҳбон бошад.